با کسی بلیت ارزان در کار است. با авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. ارزان و باورینок است. марҳамат номрои ватсап 24 соат дар хизмати шумо. мардакҷон қариб ки мара мекиштие ту мара киштани бовар ки ина нигоҳ кар. Худоро шукр ки тои баҳроро моро расонда. Ина нигоҳ кар, ина нигоҳ кар. фаҳма мардакҷони меҳрубони ма чӣ хел назика гули зебо Хай амихела. баҳор мардакҷон Фақат ғирғир мекунӣ ки ту хонада. Фақат ғирғир мекунӣ мара ягон ҷо намебарӣ, ихе намекунӣ, ичи ҷа намебарӣ, ина зане ки ҳамсояро уҷа мебарӣ гуфтам ҷанҷолат мондем. Ина боғ овардам та тамошо кун. раҳмат мардакҷон раҳмат гаррени ганда хирсан шуду мардакҷон мери, и тараф мери. Мана иси камтар киши. Иси ғора занак эҳтиёҷ Ҷо? яке ини поёно эҳтиёҷ яке ғора якам хе. Нарави маам халос шамай ту. ҷон мардакҷон шумо чӣ хел меҳрубоне мардакҷон раҳмат шумо барои ман ғамхорӣ мекунед ки бо ман нарам ҷар нашавам наам бурам Чихе ғамхорӣ намекунам 16 та таваллуд кади чихе ғамхорӣ намекунам. рост мардакҷон рост мардак мегум ки Гуфти ки? ҳамаи и гапавози гуфтӣ дар сарам омад гуфтӣ ки на ғалтӣ на афти ғор давай нашави Барои ҳава. қадилиту сухтак ман нафаҳмидам ки чӣ хел ту мара дӯст медоштаи мардакҷон чӣ хел на дӯст бовар кардам Бовар ина кардӣ? нигоҳ куда мардак агар ки ман бом бурам мардак ина Не, ҳами гап чӣ дар кор? Кош ки ҳами шава. Не, ҳами гап чӣ дар оли кор? гӯш кунед мардак шумо просто барои ман дилтон сухтак ман нав бо қоил шудам ки шумо мара чӣ қадar сахт дӯст медоред и гулаби и булбулаби и боғаби и баҳораби мардакҷон раҳмат миннатдор неки мардакҷон ман мехостам ки фаҳмам як чапрсиданитон будам гуфтам пурсам мардакҷон ҳозираш гудаконес беғ боғда тамошо гап пурсидан дуруст ҳавая мегӯ мардакҷон агар ман бом бурам ҳами гап чӣ дар кор? Не, агар. Не, кай ҳами кор мешавад? Не, чӣ дар кор? не агар мардакҷон агар ман бом бурам мабодо агар ман бом бурам хай ки мегӯянд банда мурам дар яке меғалту мемурам мардакҷон ба зан мегирӣ Занак не як зан чихе мак. Ма гуфтам ку занак баъди ту ма чихе зан мегирӣ? не агар ман ҳами розӣ баъди ту бошам қатити зиндагӣ кадан дигар дилам айзала ки дунё мон залак. шӯхӣ нак мардакҷон Шутка. не шутка знаю шутка не мардакҷон агар ман розигӣ битиям пешаи мурданам васият бикунам ки мардакҷон зан бигӣ ман розиям зан мегирӣ мардакҷон Хай агар розӣ бошӣ ба розигӣ якдигар дар занак. Хай агар розӣ бошӣ майли занакҷон. Лекин фақат розӣ бошӣ занак. не ман агар розигӣ Фақат розӣ бошӣ. Эҳтиёҷ бо як занак. чи дигар Инҷо мардакҷон ягон мор баъд аз сари ма ба хонимада меяд зиндагӣ мекунам занак ох чӣ дар кор? Не, чӣ дар кор ҳами гапо? Не не охир. агар ман розӣ бошам охи агар ман розигӣ битам ман пешакӣ бугум ки мардак ман розиям Агар розӣ бошӣ майли ҳами худат розӣ. Гуфтам ку гуфтам ба розигӣ якдигар. ҳами чихе ту намир занак. Бовар ту ки мурдӣ бовар ки ма хирсат ма чихе дигар зиндагӣ мекунам ба ҳами ҳаёт занак. хай нигоҳ кун Ба розигӣ худат бош, ба розигӣ худат. фақат ба розигӣ Ба розигӣ ба худат. агар кай ба омадак дар хони ман зиндагӣ кардак ба киртои мара мепӯша Занак. ин киртои мара мепӯша мардакҷон мепӯша не агар ман розӣ бошам Агар ман розӣ бошам агар розӣ бошӣ хай мепӯша мегӯям ки хай розӣ буд. Раҳмати одами нағз буд. ба румол ман мепӯша дар сараш Занак чӣ дар кор ҳами гапо? Не охи ҳам дили ма сӯхта не охи ман мегӯм ку гуфтесам ку мардакҷон иҷа агар ман розӣ бошам агар розӣ бошӣ хай мегӯм румолоша пӯш одами нағз буд боғда васият кардагӣ буд розӣ бошӣ занак розӣ бошӣ ҳо баъд бо патинкао ман мепӯша обуфо ман мепӯша появзолома туфлиома мана дар машиниома дар хона мақсад мепӯша мегарда не занак ҷон аниқ ҳами патинкаи худта намепӯша чува мардак агар ман розӣ бошам охи агар розӣ ҳам бошӣ намепӯша не вай намепӯша барои чӣ охи ман розигӣ додестам иҷада охи барое ки размери пои ту 44 айваи 36 تو بکم تیرامو هایده اکم بارک پاپته همین بعد یکی اومده گفت زنگ درست پخش میکنه که زنش تا ساعتی 5 گوجودا میگرده گفت که همین وقتی اومد سعودی گفت شلوکو ای اومده ما که در گوشه همین بامی دوستیگر یارو مرا دیدی و صدای خانه عرق سوزد نکدی همین مرده که تمام کردی که ما که در حسرت روی تو بودم بچه بیا کمک کنیم خونش برای ما این کوچه دا کینا نشود اکی سعدی سلام علیکم ассалому алайкум назит инҷа аксади чхели سوزه نکه سوزی سادی جان مبارک شوه اکا дуюм бораи салом кадис مبارک شوه созӣ همین من میگم ما همسایه ها شناختید اینا رجب علی غیرت علی ҳамсояи дасти рост чап اکا جان بیهوده کوچه با نگردید کمتر به فکرم کیفیتتون های
خونتان برای ما کمک کنه یاردم نظم کنید. میشه نه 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 خودم از خونه آمدم با خدا بس من راست میرم برای مهرو که صناعت هم میگم او دراش روز به روز سختی بد شده است همون یو اف سی نرواد میشه. بیچاره